Ҳамватанони азиз, Шӯрои ҷамъиятии назди Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ҳамаи шуморо ба муносибати 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик менамояд. Истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи озодӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдату ягонагӣ ва омили шукуфоии кишвари азизамон буда, дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишварамон ба як давлати пешрафтаи дунё табдил ёфта, мояи ифтихору сарфарозии тоҷикони дунё гардидааст. Мо ҳамватанони дар хориҷи кишвар қарор дошта, бо дарку пайки муҳаббати ватани азизамон, аз рушди босуботи кишварамон ифтихорманд буда, талош мекунем бо садоқату вафодорӣ ва муҳаббати беинтиҳо нисбат ба халқу миллат арзишҳои милливу давлатдориро дар хориҷи кишвар ба таври шоиста муаррифӣ намуда, дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакати азизамон саҳмгузорӣ намоем. Рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон муборак бошад, ҳамватанони азиз. Ҳамс бо шарофати сиёсати оқилона ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ хомӯш гардида, харобаҳо ва вайронаҳои оқибати ҷанги шаҳрвандӣ барқарор гардида, имрӯз барои зиндагии шоистаи шаҳрвандон дар дохил ва хориҷи кишвар шароити хубу арзанда ва дар роҳи омӯзиши насли ҷавон имкониятҳои сазовор фароҳам оварда шудааст. Мо насли ҷавони кишвар ифтихор аз он дорем, ки бо кӯшишҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миллати парешонгаштаи тоҷик сарҷамъ омад, давлат обод шуд, сулҳу оромӣ, ризоият ва ваҳдати миллӣ дар кишвари азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол барқарор гардид. Мо тоҷикони шаҳри Москва дарк менамоем, ки дар шароити кунунии замони муосир дар минтақа ва ҷаҳон ҳар яки моро зарур аст, ки бештар дар ҳизби арзишҳои милливу давлатӣ, расму оинҳои мардумӣ, таърих, забону фарҳанг бошем ва арзишҳои истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳизм ва гиромӣ дорему миллату давлат ва ватани азизамонро дар хориҷи кишвар ба таври шоиста муаррифӣ намоем. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар роҳи ҳифзи ғояҳои истиқлолхоҳӣ, ҳимояи арзишҳои милливу давлатӣ, муҳофизати рукнҳои давлатдории миллӣ ҳазорҳо нафар ҷавонмардони миллат баҳри ҳимояи ин марзу бум ва сохти конститутсионии кишвар хизмати содиқона намуда, садҳо нафар ҷони худро бедареғ бахшиданд, ки сари таъзим фуруд меоварем. Ҳамдиёрони азизу гиромӣ, истиқлолияту ваҳдати миллӣ ду боли як иқбол ва ду рукни меҳварии фарҳанги давлатдорию давлатсозии мо мебошад. Имрӯз мо тоҷиконе дар хориҷи кишвар қарор дошта, шукригузорӣ аз истиқлолият, сиёсати хирадмандона ва башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намуда, аз он ифтихор дорем, ки чунин кишвари озоду обод, демократӣ ва рушднамуда дар фазои сулҳу суботи комил дорем. Мо бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ комилан иброз менамоем, ки мо миллати фарҳангсолор ва тамаддунофар ҳастем ва мо ин мероси гаронбаҳои миллатро дар дохил ва беруни кишвар доимо ҳифз ва ҳимоя мекунем. Бо шарофати даврони соҳибистиқлолӣ мардуми мо дубора арзишҳои миллӣ, расму оинҳои мардумӣ, таърих, фарҳанг ва осори ғановати худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намуда, дар тӯли даврони соҳибистиқлолӣ ҳамчун миллати тамаддунофар дар арсаи ҷаҳонӣ эътироф гардид. Истиқлолият муқаддастарину азизтарин неъмат, рамзи саодат ва асолати миллат, шарафу номуси ватандорӣ ва нишонаву пойдории бақои давлат аст. Ватандорӣ бахти бузург аст, вале ба қадри истиқлолияти миллӣ ва давлати соҳиб ихтиёр расидан тавонистан аз онам болотар, зеро соҳибдавлат будан тақдири фарзандон, тақдири миллат, забон ва иқтисоду фарҳанги хешро дар даст доштан на ба ҳар халқу миллат ба осонӣ муяссар мегардад. Истиқлолият дар таърихи давлатдории тоҷикон ва сарнавишти миллати тоҷик оғози марҳилаи сифатан нав гардида, барои шинохт ва дарёфти арзишҳои тамаддуну фарҳанги миллӣ заминаи устувору пойдор фароҳам овард. Беҳтарин ва бузургтарин дастоварди таърихи навини миллати кӯҳанбунёд ва соҳибфарҳанги тоҷик сулҳ ва истиқлолият аст. Вазифаи ҷониву виҷдонии ҳар кадоми мост, ки ин дастовардро чун гавҳари чашм ҳис кунем ва шукронаи ин неъмати бебаҳои таърихро ба ҷо орем. Истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо имконият фароҳам овард, ки ғояи ваҳдатро парчами миллат кунем. Ҳамватанони азиз, рӯзи истиқлолиятии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ва хонадони шумо муборак бошад.